Ассалому алайкум, Бобоҷон Медиа. Ман нами шавҳарам 80-сола, беморай, касал, ду инфаркт гузарондагиай, бо чишмош хушрӯ намебинад, зерини чашмаш пастай. Ин каса гуфтагиан, оператсия гарантия надорад, 20% мегӯянд. Ман инами вагонда зиндагӣ мекунам, инами шароитам инами хелай, ягон чӣ надорам. Унав як ҷош ҳам кухняю, ҳам баня кардагием, ҳам авқот мекунам ҳамунҷадам, ҳам кӯдаком сар мешавад. Борон гарӣ шавад, нами айторои хонаам борон меборад, айторои хона борон мемонад, лаганду тағораву сатила инамтариҳо мемонем, баъд мегирем, мепартоем. Дар инами байни хона, дар инами ҷа қати кӯдаком, худам, шавҳарам хобам, уна капелош дар ӯ болои сараш, инами қаҷода мо зиндагӣ мекунем. Шароите надорем, ҳичи надорем, зиндагимон беҳад мушкил аст. Илтимос, акаҷоно, додарҷоно, мара нахандед, ман зурум омада, як кулба кунед. Инами вагонда 500 сум метиҳам, бо ҳамин вагон хезондестам, ҷойи рафтан надорум. Рӯзи зимистон омада, ба ду кӯдак, қати шавҳарам чор нафарем, куҷо бирем, намедонам. Ин мардаки 80-сола ягон кор карда наметавонад, бечора ду инфаркт задагиай, чишмош намебинад, чӣ кор кунам? Акаҷоно, илтимос, мара нахандед, як хонам кунед. Акаҷоно, куҷо бирам, ҷойи рафтан надорам. Акаҷоно, ай шумо илтимос зора мекунам, ки як кулбаам кунем, ба ду кӯдак, ба шавҳарам як хонам кунем, ки як ҷо зиндагӣ кунем. Надорем ҷое, ки мо бирем, куҷо бирем, намедонем, ай ҷо беҷо шидаем. Борон морон гирди хонаем мечака, тағора мемонем, инҷа зиндагӣ мекунем. Намедонам, чӣ кор кунем, дар чорсӯи зиндагӣ ҳайрон мондаем. Илтимос, акаҷоно, мара нахандед, илтимостон мекунам. Кӯдакон либоси мактаб надоранд, либос ай ҳар кас меёру мепӯшонам. Илтимос, акаҷоно, илтимосатон мекунам, акаҷоно, додарҷоно, хоҳиш дорам аз шумо. Ӯ гашт, съёмка карда будам, духтару писарма партофтам, и гашт напартофтам. Барои чӣ? Бигӯ, ки духтари калона, гапи хабар бисёра, чӣ дар кора? Барои ҳамқа мегӯм, ки инами вагонда зиндагӣ мекунем. Инами мардак ман ина нишонтон додум, мардакам наметавонад, нигоҳ карда наметавонад, чашмош намебинад, киста чашмош давай гуфтагианаш, зрение чашмша паст гуфтагиан, амро зрение чашмаш паста, оператсия гуфтагиан, накем гарантия надорад, 20% гуфтагиан. Ё ис, ё ус мега, мо ҳичи ҷавобгар нестем, барои ҳамқа карда натонистем ша. Ирам пули калон гуфтагиан, сум надорум ира оператсия кунам. Инами ду кӯдакам қатӣ, инами бовар кунӣ, акаҷон, инамҷа тағора дар об мемонем, либос мешӯем, сар мешӯем, инами вагондаем мо, саршӯимон ҳамамон нами, ҳам кухняя, ҳам чи, инаи хонашда медроем, зиндагӣ мекунем. Ҷое надорем бирем, ҷое надорем бирем қати инами кӯдакон, куҷо бирам, намедонам, ҳайрон мондам дар чорсӯи зиндагӣ. Илтимос, як ёрдами шумо дар кор омада. Акаҷоно, мара нахандед, мегӯм, акаҷон, мара нахандед, илтимостон мекунам, хона надорум, дар надорум, акаҷоно, як ёрдами шумо омада дар кора, як хонаам кунед. Ами вагон мара хезондестиян, намедонам, куҷо бирам, ҷойи рафтан надорам. Илтимос, акаҷон, кӯдакомда надорум, ки шароит либосашона бикунам, ҳама метиҳанд, ман либос барои мардум мепӯшонам, шароите надорам. Шумо оператсия гуфтиам, пул надорам, худам поам кистай, пул надорам, ки оператсия кунам. Чӣ кор кунам, намедонам, акаҷон, илтимос, чоррӯи зиндагида мондам. Акаҷоно, илтимос, як ёрдамам кунед, ай шумо як кӯмак, кӯмаки шумо дар кора, акаҷоно, илтимос мекунам, ки соҳиби як кулба омада кунед. Илтимос, акаҷон, ай шумо хоҳиш дорам, соҳиби як кулба шавам. Инамиҷа зиндагӣ мекунам. Инами вагон даем. Ина нигоҳ ку, додарҷон. Инами хел шароитам, инами хела. Инамиҷа ҳам баня мекунам, ҳам сар мешавам, ҳам кухнима, ҳамаш инамиҷа, инами аҳвол дорум. Ина. Ина инами мусафед ма, ина 80 сола. Инами мардакам касала. Ина капелош дар болои сарша. Шароите надорум. Илтимостон мекунам. Чӣ кор кунам? Инамиҷа, ина инами вагонда зиндагӣ мекунем. Инами вагона, ина. Ин хона надорум, дар надорум. Инами мардак ма, ини мардаки 80 соларо гирифтам. Инами маззаш нестай. Ду инфаркт задагиаша, кор карда наметавонад. Шароитош тамоман хуб нестай. Чӣ кор кунам, бечора? Ин ҳоле надорад. Исбо маззаш нестай. Чашмош намебина хушрӯ, одама соз намебина. Дар рӯ наметавона гашта. Ба даста мебаремш, ба даста ки ҷое боша меорем. Инами вагонда ина зиндагӣ мекунем. Инами хел шароит дорум, акаҷон. Ина инами хел шароит дорум дар инами вагон. Борону барф мегира, кӯдакон дар инами байни хона, ина бинем, байни хонада ҳар 4 моҳ якҷоя хоб мерем. Ай гирд ва он борон мечака. Зимистоно тағора мемонам. Бовар кунӣ, зимистону то рӯи баҳора тағора мемонам, мегирам, мебурам сатило қатӣ. Як ҳоли саг дорем. Хай, шукронаи Худо мекунам, Худо ай бадаш накунад. Ман мисол, акаҷон, ай мастима накардам. Ман ай чизима накардам, аз зурм омадай. Ина иними мардак ма наметавона. Мехеза, чишмош хушрӯ намебина. Ба як азоб роҳ мегардад. Мерам, ду ҷо кор мекунам, меём, худам почаҳомон дард мекунад. Рӯзе мешавад, ки намерам савдо, самбуса савдо мекунам. Рӯзе мешавад, ки ҳавлирӯӣ меравам. Куҷое ки кор бигӯянд, меравам, кор мекунам, меом, зиндагима пеш бурдестам. Шароите надорум. Чӣ кор кунам? Инами вагонда зиндагӣ дорум. Ай ҷо беҷоем, ҷое надорум, ки бирам. Акаҷоно, илтимос, кӯмаки шумо дар кора, як ёрдам кунед.